Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Номи ман Хусрав. Ман имрӯз панҷуми видеома запись кардем, видео ютубамда, ютуб каналамба. Бо як гала одамоя талабашо биноан ва телеграм баям канал кушодаам. Телеграм ва тикток ба, чунки асосан ёшо ҳамҷоба мегарданд. Ин кайсаи корои мана мақсадаш асосан ёшо ба раҳ нишон додан, ёшо ба худаш ба бовариша зиёд кардан, куч пайдо карда, ҳамун потенсиалаша омада расидан. Барои ҳамун тикток кади, телеграм баям кушодам ман канал. Имрӯзанги мавзӯъ ман дар бораи микро ва макро фикркунӣ гап заданӣ. Урусаш ба мышление мушт фикркуниш, микро и макро мышление урусаш ба. Калта o'yla кардан чи? Мисол, ягонта кора када тез натиҷааш ба нигоҳ карда шидан, ёки ягонта бизнесе кушода, тез ин бизнесам зур шуда рафтагиш, ёки тез бой шудан, намедонам, тез ҳамин натиҷа ба расидан да. Ҷудоам нодуруст фикр кунӣ, чунки ҳар якта кори калон, ҳар якта кори нағз, ҳар якта, мисол, мутахассиси зӯр шудан ёки профессионал шудан ҳамеш ба вақт талаб мекунад. Барои мисол, оддӣ ҳамун мутахассис шудан 4-8 сол вақт дар кор. Ҳамунам ҷудо нағз одам боли худаш ба тайёридагиш дар кор да. Барои ҳамун ман имрӯзанги гапам ки чӣ гуфтанӣ: ёшоба, ёшо, илтимос, сал сабру тоқатнок шаведтон. Сал акак одам чида кардагиш дар кор, сал акак боли худаш ба кор кардагиш дар кор. 4 сола гузаронда, 4 сол гузашт, ҳичи нашудааст ку гуфтагӯям ягла, лекин анамин дар ин 4 солба агар ҳеҷ кор накунедтон, агар 4 сол интубаям, интубаям гузашта мерӯд. Анамин 4 солба нағз барои фундамента мондан, нағз тайёрӣ дидан дар кор, нағз илм кидан дар кор. Анамин 4 сол ёки 8 сол, дар ҳамин 4 сол, 8 солба мекардагӣ коратон, мемондагӣ фундаментатон полный шумоно ҳаётатона то охири умратона таъмин мекунад. Шумонба агар мутахассиси нағз шаведтон, агар, мисол, IT соҳишба ҳар соли мутахассисоя ойликош баланд шуда мерад, чунки бозор калон, талаб калон ва ё ба таклиф кам. Ин қатара программисту, ин қатара IT соҳишба кор мекардиги одамо нест, лекин ҷудо талабо калон. Ҳозир мана оддӣ Ӯзбекистон ба банко 4 сол тамом кардаги бакалавриата, 4 сол тамом кардаги экономист ба мисол ёки финансист ба 200 доллар, 300 доллар ойлик метиҳад. Программистое ваё нанимать кайсас корба, оддӣ ҳамун junior мегӯянд, майда майда программистоба якдам 20 миллион ойлик дошт, 20 миллион. Ӯзбекистон ба ин хел ойликон нест, инту гирад агар средний ҳамун класс коригароба, лекин программистое барош ҳастам хел ойлико. Банкоям официально 20 миллион додан ба тайёр. Агар бутун ваи мутахассисои нағз бошад, агар аваям зиёд дода бошам мумкин. Барои ҳамун ман шумоба гуфтане ки калон макро o'yla кардана ёд гиритон. Макро ягон ҷо ба рафтетон, мисол, корба, мана, мисол, ман баям 100-та одам мебиёд, мӯред корба, як гала одама интервю мекунем, мӯлеша корба намегирему, лекин интервю мекунем. Ҳамоно ки гап заминам, қариб қариб, афсӯс, афсӯс, калта o'yla мекунанд. Корба омайса, мақсадошон нест, фақат пулаша o'yla мекунанд. Шабу рӯзба кор мекардагошон ҳамун худошона безопасностьошона o'yla мекунанда. Сал акак боли худошон ба кор карда, натиҷаи нишон додан ба не, ҳамун кора нағз ёд кита, дигар next step мегӯям, ба дигар болотар зинаба буромдана не, ҳамин ҳамин рӯз аимма аим сола o'yla мекунанд, тамом, авай зиёд не. Сал 5 сол, 10 сол, 20 сол агар o'yla карда одам кор кунад, агар макро o'yla кунад, агар ман ин майда чуда муштаги миёнаба коро ҳамеш осон менамад. Соне фараз кардед, шумо аз Самарқанд то Тошканда рафтед, тоғрими? Самарқанд нуқтаи а, Тошканд нуқтаи б. Агар шумо адани хонатон пеш аз ахона буромсан худатонро тайёр кунед, агар раба ким ко мубурод, ман ба ҳар чиз мегӯяд, негативный одамоям мубурод, ара дадетон биетон мубурон, э, нара унҷа намушуд, инҷа бекора чиз, ҳамҷа рафтаго чӣ кор кайсас мегӯянд, хешотон, ҷӯротон мубурод, э, раба он кор мишӣ, агушнагия мумри мегӯянд, одам нарафта мондагиш мумкин да. Лекин шумо агар хонаба, дани хонаба тайёр шаведон, ман чӣ ки нашавад, чӣ хел ки преграда нашавад, Тошкан ба рафта мерасам, мана мақсадам ба рафта мерасам кута, агар раба буретон, агар шумоя ҳеҷ ки ҳеҷ чӣ дошта наметавонад, ё он хел ҳавои гандаам намедорад, ё он касам дошта наметавонад. Дар кор шавад, шумо пиёдаам рафта метавонедон аз Самарқанд то Тошканда, як мараатам пиёдаам рафтан мумкин. Одами ҳам хел тайёр будагию одами мақсаднок ба. Барои ҳамун бемақсад бошедон, агар шумона шикастанам осон мешуд, шумона ҳаёти худаш шикаста мемонад, агар одам бемақсад бошад. Илтимос, барои ҳамун пеш аз кор боомайсоам, мисол, мон бо кор боомайстонми, вай мақсад ки бетон, ман ҳамин соҳа ба доромсемми, ҳамин соҳа чӣ кита метавонам? Мисол, ҳамин соҳаҳо ҳаст, мо он ба Худи моҳон ба зӯр шуда, калон шуда рафтан мумкин. Кора алиш кардана ҳоҷаташ нест. Оддий мисол, мана айта, ман бо бача кор менад, 2007 сол замон ба кор менад. Ман интернет кафем буд ва Самарқанд ба администратор шуда кор мекард. Сони вай ман Америка омдам, ки вай намедонам чӣ кор кард, Тошканд ба хонда омад. 2015 бо кор бекитам ман аз гирвая. 150 доллар ойлик кардӣ. Кори ҳамин бекора, кори осонда карда мегашт. Сони 2018 ман вай ба гуфтам, ки ука, акун шуд, ҳамқатара кор карда гаштӣ, лекин ту ӯсида да кор, ту манин корое карда да кор, гуфтам. 2018 сар карда вая код навистан ба вай кардам, даъват кардам. Нахстар ҳамина ёд гир, ман мобильный разработка ёд гир, ман ина худат соз, ман ин кора кун, гуфта гуфтам. Мана ҳозир 2018 бошад, 2021 ба омадам, ба вая ойликаш 500, қариб 500% зиёд шудагӣ. Дисетон дани 3 сол ба хай вай дани 3 сол ба мутахассис шудагиша. Сабабаш, чунки вай ба фундамент буд, вай аз сар компютерро кади кор карда меомад, ҳамин ҳар чиза установка мекард, сеть ҳои торе мекард, администратор буд да интернет кафе ба. Барои ҳамун мисол вай ҳозир амон агар лаппи акор буромта раҳад, агар акор намубурод, ки вай ман бовар мекунам, вай ба вая билимаш ақадеш монд, каллеш ба манҷаба вая мон кита наметонем аз дигар билими додаги мо. Мон вай ҳам вай ба ҳам ойлик дойсем, ҳам билим зиёд шуда рафтад, вай билимаш зӯр шудад, ҳам хондагиш ба шароит кард дойсем, ҳам ахонеш кор мекунад, ҳам MacBook, ман ин ҳар хел девайс ҳо, iPhone мон кита вай ба за счёт компания фусондагӣ, чунки вая кораш ҳамин хел, кораш ҳамин чизо, ки кор кардагиш дар кор. Вай ба рав худат хар кута наметонем мо. Мон вай ба условия карда додагӣ. Ҳозир ахонеш кор мекунад, ҳозир думоқаш чоқ, лекин вақташа ваям калта ӯйла мекард: «Э, инҷа намушуд, ман дигар давлатро рафтагем дар кор», ин вай кута ӯйла мекард. Агар шумо калонтар ӯйла кунедон, агар ман ин намушуд, намушуд кутаги ҷӯротон, гирду пешо будаги одамотонам гапаш бекора шуда мемонад, гирду атрофо будаги муҳитатона. Барои ҳамун мақсад каде омадан дар кор, калонтар ӯйла кардан дар кор. Бо якта ман мисол мебиёрам тез. Якта бача каде як чормами пайма шуд, гап задем. Якта хизматомо якада дудагиш дар кор буд, якта компания нанимать кардем аз Самарқанд, бачаҳои худамо. Ҳамун ҳама хизматҳое гап задем, ҳамтам ту кадаги дар кор, фаҳмидими? Фаҳмидам. Ҳа, вай худаша оффер аша дод, яъне таклифаша, ҳам хел ваяш бюллетень аш аст: манин, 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 манин кора мекунем, ҳам қаторо кора, мана нархаш майхел шуд. Гуфтам, ман тоғрим биёд, договор мекунем, ваята фусон, инвойс ата договор ки, инвойс ата фусон. Пешакӣ барои вая сал подбодрить кардан, барои нақса натиҷа нишон додагиш. Ман гуфтам, ки туба агар ман кора натиҷаша нағз нишон диҳӣ, агар 24 маҳа контракт мекунам, яъне 24 маҳ ту мо ки уже кор мекунем, як хел ту ба ҳар ма пул тола мекунем, ҳамин кора карда мерӣ, гуфтам. Хай, гуфт, контракта фусонд, инвойс а. Бачаҳо аз Ӯзбекистон, аз Самарқанд бачаҳо гуфтааст, ки ака, 3,5 миллион гуфтаги буда, 4,5 миллион бакунем, гуфт. Хандидам. Аку ман инчиса дида гаштем, медонам да, по-самаркандски шудааст, гуфтам, мондам дар дилам ба. Вай ба буромдам: «Ҳа, чӣ шуд, ҷӯра, нашуд?» Мегуфтам: «Ҳа, чӣ шуд, чӣ шуд, ака?» Гуфтааст: «Худи намедонистеги бер ин чия». Ман гуфтам: «О, 3,5 миллион ба келиши буд, 4,5 миллион ка фусонда ин чиза». Ҳа, не, манин адани ҳамун гапзадагӣ гапомо якта услуга якта бурорда чедба бо 1 миллион када неста мондааст, алоҳида када. Хотя вай услуга дани ҳамун услуги калон общий ба медорад, пакет ба 3,5 миллион ба. Нағз накардӣ, гуфтам, 1 миллиона ҳозир вай кардӣ, худат бурордӣ, гуфтам. Агар ҳамна сарашамо кутӣ, гуфтам, мана 4-5 рӯз вақтам намерафт, ту ки переговор кардам ба, гуфтам, худатам вақтат намерафт, гуфтам. Анакун бинедда, ҳамин калта ӯйла кардагиша бинедда ин одамоя. Намедонам, ман чӣ сабаб шудаги ин хел кардагишба, ман намедонам. Мумкин ягон кас 4 миллион ваъда кардагими ёки 4,5 миллион ба ин ба буромадагими, ман ба кун гуфта. Лекин ина мон ба аккаунт мегӯянд, аккаунт яъне якта клиента постоянный дароз муҳлат ба гифтан, постоянный хизмат кардан ҷудо кори нағз. Ин фараз кунед, ман бар ин одама 3,5 миллион ба панҷта одамам хеле ёфт, аккаунт кард худаша, панҷта аккаунт сохт, 17,5 миллион пул кутагиш як маба. Ин 17,5 миллион пула гифта, ҳам худаша компанияша зӯр кардагиш мумкин, ҳам ҳамун коригароша квалификатсияша зӯр кардагиш мумкин, за счёт ойлик додаю подбадривать кардагиш, ҳам как компания калон бошуд ин одам. Ин ҳамун калта ӯйла када, ман ба 1 миллиона зада дарорда китани шуд. Фаҳмид, ки мон Америка вай, лекин намедонад, ки манам аз Самарқанд. Ман ҳамун калта мекардаги корҳои самаркандский ҳамеша медонам да, ҳамеша мефаҳмам. Барои ҳамун хандида фурсондагӣ будам. Сони: «Э, ака, узур, ман пагаба буромадааст, узур, ман шерикам ки маслиҳат кардем, недопонимание будааст, инту будааст, инту шудааст. Не, не, ман уже кор намекунам шумо ки, узур шумо», ба гуфтам, мондам. Ҳамин бар ин мисолҳо ягала шудагӣ, ман фақат якташа шумо гуфтам. Ин ина ман якдан ҳам ту ҳам хешадагар механдам, мемонам. Номаша ина ман по-самаркандски мегӯям.